Мунтахаби Тоҷикистон аз бозии дӯстона бо мунтахаби Русия даст кашид. Сабабаш дар чӣ бошад? Реал Мадрид топ трансфер анҷом медиҳад. Онҳо киро ба ҷои Карвахал интихоб намуданд? Манчестер Сити ивазшавандаи Родриро дар Испания пайдо намуд. Томас Тухел Тен-Хагро дар Манчестер Юнайтед иваз мекунад. Салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Муҳаммад Гаиру ва имрӯз гап мезанем танҳо дар бораи ин хабарҳо. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо баъз дуршнед мо бошем сар мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо кайфсинтҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имрӯз дар ҷони футбол гап дар бораи гузариши эҳтимолии бозингар меравад ки метавонад Манчестер Ситиро хеле қавӣ кунад. сухан дар бораи нимҳиматгари Реал Сосидад Мартин Субименди меравад. бо сабаби ҷароҳати Родри ки аз сабаби осеби зонуаш муддати бозӣ кардан наметавонад, шаҳриё фаъолона бозингаре меҷӯянд ки метавонад ҷои ӯро пур кунад. Субименди номзади хубе барои ин нақш ба назар мерасад. Мартин Субименди бозингари 25 сола аллакай худро ҳамчун футболбози бо эътимод ва бо истеъдод дар ҳайати Реал Сосидад нишон додааст. маҳорати ӯ дар назорати суръати бозӣ ва эътимоднокӣ дар маркази майдон ӯро барои ҳар як даста арзишманд мегардонад. ба иттилои Релова, Манчестер Сити имконияти бастани шартнома бо Субименди дар моҳи январро баррасӣ мекунад. ин қадам метавонад имконпазир бошад, зеро Субименди ҳанӯз шартномаи худро бо клуби ҳозирааш тамдид накардааст ва маблағи тавонпулӣ 60 миллион евро аст. қобили зикр аст ки тобистон Ливерпул ба Субименди таваҷҷӯҳ дошт, аммо ин созишнома ба амал наомад. ҳоло Манчестер Сити имконият дорад ки аз ин вазъият истифода барад ва дастаашро қавитар кунад. бо назардошти сабқи бозии Сити ва фалсафаи Пеп Гвардиола, Субименди метавонад ба нақшаҳои тактикии онҳо хуб ворид шавад ва ба нимҳимояи онҳо умқи бештар диҳад. агар ин гузариш анҷом ёбад, барои Манчестер Сити дар талошҳояшро барои нигоҳ доштани мавқеъ дар Премер Лига ва баромади муваффақона дар Лигаи Чемпионҳо тақвияти муҳим хоҳад шуд. дар ҳар сурат шавқовар хоҳад буд ки чӣ гуна ин вазъият рушд хоҳад кард ва чӣ гуна ба тавозуни қувваҳо дар футболи Аврупо таъсир хоҳад расонд. вақте ки сухан дар бораи ояндаи Манчестер Юнайтед меравад, наметавонем бетараф бошем. имрӯз мехоҳам фикрҳои худро дар бораи иваз кардани Тен-Хаг бо Томас Тухел ҳамчун сармураббии даста ба шумо баён кунам. маълум аст ки роҳбарияти Юнайтед аллакай дар тобистон дар бораи иваз кардани мураббӣ фикр мекард ва номи Томас Тухел дар он вақт низ шунида мешуд. ин мутахассиси олмонӣ сарфи назар аз тарки Бавария ҳоло ҳам яке аз шахсиятҳои ҷолиб дар бозори мураббиён мебошад. таҷрибаи ӯ дар кор бо дастаҳои бузург ба монанди Челси ва Париж Сен-Жермен ӯро номзади беҳтарин барои дастаи бо ҳадафҳои бузург ба мисли Манчестер Юнайтед мегардонад. аммо пеш аз қабули қарорҳои штобкорона муҳим аст ки вазъияти кунунии даста ба назар гирифта шавад. баъд аз 7 даври Премер Лигаи Англия, Юнайтед дар ҷои 14-ум қарор дорад ки ин албатта ба интизориҳои мухлисон ва роҳбарият мувофиқ нест. Тен-Хаг дар навбати худ омодагии худро ба гуфтугӯи кушода бо роҳбарият нишон медиҳад ки фикр мекунам ин як қадами муҳим барои беҳтар кардани вазъият аст. дар ҳоле ки мо интизори қароре ки дар мулоқот дар Лондон қабул мешавад мебошем, бояд қайд кард ки клуб имконоти дигар низ дорад, аммо бисёре аз онҳо бо мураббиёни вобастаанд ки аллакай дар дигар дастҳо кор мекунанд. дар ин замина Тухел ки аз ӯҳдадориҳо озод аст, махсусан ҷолиб менамояд. дар ниҳоят, новобаста аз он ки роҳбарият чӣ қарор қабул мекунад, муҳимтарин чиз ин субот ва стратегияи дарозмуддати рушди клуб аст. муҳим аст ки на танҳо мушкилоти кунуниро ҳал кард, балки асосе барои муваффақиятҳои оянда сохт. умедворем ки Манчестер Юнайтед метавонад роҳи дурустро ёбад ва ба қуллаи худ баргардад ки он сазовори он аст. ман ҳамчун дӯстдори футбол наметавонам фикрҳои худро дар бораи эҳтимоли гузариши Трент Александр-Арнолд ба Реал бо шумо нақл накунам. ин воқеан як вазъияти ҷолиб аст ки ваъда медиҳад ки ба яке аз трансферҳои асосии моҳҳои наздик табдил ёбад. тасаввур кунед, Реал зимистонро интизор аст ки то Трент ки қарордодаш бо Ливерпул дар охири мавсим ба итмом мерасад, музокирот оғоз кунад. онҳо нақша доранд ки то январ интизор шаванд то мустақиман бо бозингар гуфтугӯ кунанд ва ягон қоидаҳоро вайрон накунанд. ҷолибона
аст ки худи трен низ барои тамдиди қарордод бо Ливерпул шитоб надорад. Барои он натиҷаҳои даста дар моҳҳои наздик муҳиманд ки эҳтимолан ба қарори ниҳоии ӯ таъсир мерасонанд. Ин мантиқӣ, зеро ҳар як футболбоз мехоҳад дар дастаи муваффақ ва бо амбитсия бозӣ кунад. Агар фикр кунед, гузаштан ба Реал метавонад барои трен як қадами пешрафт дар карьерааш бошад. Ин яке аз машҳуртарин ва муваффақаттарин клубҳои ҷаҳон аст ва имконияти бозӣ кардан дар Сантьяго Бернабеу орзуи бисёриҳост. Бо вуҷуди ин, набояд фаромӯш кард ки ӯ ба Ливерпул, клуби ватанӣ ки ба ӯ роҳи калонро дар футбол кушод, дилбастагӣ дорад. Дар ҳар сурат, моҳҳои наздик ваъда медиҳанд ки пуршиддат ва ҷолиб хоҳад буд. Мо рушди рӯйдодҳоро назорат мекунем ва умедворем ки тренд қароре қабул мекунад ки барои карьера ва рушди шахсии ӯ беҳтарин хоҳад буд. Мунтахаби футболи Тоҷикистон қарор кард ки дар бозии дӯстона бо Русия ки бояд дар моҳи ноябр баргузор мешуд, иштирок накунад. Шояд ин тасмим ба муносибати Русия бо шаҳрвандони Тоҷикистон ва вазъи умумӣ дар минтақа вобаста бошад. Ин нишон медиҳад ки Тоҷикистон ба муносибатҳои байналмилалӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандонаш аҳамият медиҳад. Футбол на танҳо як бозӣ, балки воситаи муҳими мустаҳкам кардани робитаҳо байни кишварҳо аст. Вақте ки кишваре қарор қабул мекунад ки дар як бозии дӯстона иштирок накунад, ин метавонад маънои онро дошта бошад ки онҳо мехоҳанд муносибатҳои баробар ва эҳтиромона дошта бошанд. Ҳар як бозии футбол метавонад имкони нави ҳамкорӣ ва дӯстӣ фароҳам орад, аммо ҳоло Тоҷикистон ба масъалаҳои дохилии худ ва омодагӣ ба мусобиқаҳои муҳимтар диққат медиҳад. Ҳоло дастаи Тоҷикистон ба омодагӣ ба мусобиқаҳои муҳим аз ҷумла ҷоми Осиё диққат медиҳад. Ин нишон медиҳад ки онҳо мехоҳанд дар сатҳи ҷаҳонӣ худро нишон диҳанд ва барои ин омодагии ҷиддӣ мебинанд. Рушди футбол дар Тоҷикистон метавонад ба беҳтар шудани нуфузи кишвар дар арсаи байналмилалӣ кӯмак кунад. Дар оянда бозии футбол бо Русия метавонад рамзи дӯстӣ ва ҳамкорӣ гардад. Варзиш метавонад ба муносибатҳои байналмилалӣ таъсири мусбат расонад ва шояд дар оянда чунин бозиҳо ба таҳкими дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ байни кишварҳо кӯмак кунад. Инчунин ин метавонад барои ҷавонон ва мухлисон дар ҳардуи кишвар як имконияти хуби шиносоӣ ва табодули фарҳангӣ шавад. Дар маҷмӯъ, тасмими Тоҷикистон нишон медиҳад ки кишвар мехоҳад дар арсаи байналмилалӣ мустақилона қарор қабул кунад ва ба манфиатҳои худ ва шаҳрвандонаш афзалият диҳад. Ин як қадами муҳим дар роҳи рушди муносибатҳои байналмилалӣ ва мустаҳкам кардани мавқеи Тоҷикистон дар ҷаҳон аст. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.